дорем вариантҳои нағз роликӣ намудои навшан и 4 дар 3 мо қарор дорем дар бозори мехӣ дарвозаи хайтек 7 сол шид ами соҳада кору фаъолият дорем. То 120 километра мебарем мечаспонем дарича замок ҳамаш чой дави ака и ҳозир Калхозобод закасай ай ида тинук шид дига о хизмат намекунад стили хайтек ҳамиам 4 дар 270 ай хай бозор да ҳозир ай нест ба фикрам адресҳо ака шаҳри Бухтар пештара Қурғонтепа бозори Нихӣ. салому алайкум акаҷон, хуш омадем ба бозори мо. Мо қарор дорем дар бозори Нихӣ дарвозаи хайтек стилои навш ака. чор ба 270 материалш покиза ака 1.8 ай ҳамаш 1.8